بدرا این دختری کولا بی دلم مبارا درم بدارا حمله درم بدارا اما Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикои ман. Ин лавҳаи ман махсусан барои шумо тайёр карда шудааст. Подписчикои азизи мо, эшонро бо номи Сакина аз ман суол кард ки чӣ тавр мо плейлистои шуморо то ба охир просмотр кунем. Ба ҳамин хотир ман ин ролика ташкил додам барои шумо подписчикои беҳтаринам. Пеш аз ҳама ба шумо подписчикои бовафои худ саломатӣ, фараҳмандӣ, хушбахтӣ, тамоми хушиҳои зиндагиро таманно дорам аз худованди мутаол. Барои ман 1,1 млн. подписчик дар кор нест. Барои ман бошад 200-300 нафар мисли шумоён ки маро дар ҳар лаҳза дастгирӣ мекунед, мара мефаҳмед ва ҳар як навори мара интизор мешед, тамошо мекунед. дар савоб шестваи ман ки ман инҷа қиссаҳоро мемонам, номаҳои шуморо мемонам. ана инҷа бахши номаҳо дорем, бахши қиссаҳо аз эҷодиётам шумо мехонед. ман бисёр хурсанд мешавам. подписчикои азизи ман, имрӯз шуморо қиссаҳои нав ба нав дар савоб шестваи ман интизор аст. бори дигар ба шумоён ташаккур. саломат бошед, бо мо бошед. ҳамеша ман шуморо эҳтиром мекунам. инаи гило барои шумо. дӯстои азиз, агар саволтонро ҷавоб метавон, подписчикои азизу беҳтарини ман, нигоҳ кунед. вақте ки шумо сайти ман медроед, вақте ки медароед, инаиҷа наворо мебарояд. нигоҳ кунед хушрӯ. вақте ки навороро нигоҳ кардан меояд, загрузки мебарояд. баъд все плейлист. плейлист чӣ аст? як папка чандта видеоро дар бар. ин плейлистои ман. шумо ё иҷа все плейлиста зер мекунед. нигоҳ кунед. вақте все плейлиста зер кардем, мада мебарояд таҷикская кухня 60 видео дорум, зиндагӣ дар олмон 22 видео дорум, школа для блогеров. барои ютуб, касое ки ютуб мехоҳанд канал кушоянд, блогер шаванд, школа для блогеров 92 видео. ана инҷа одами гумшударо мекунанд 1 видео. нигоҳ кунед. инҷа видеоҳо ана ки шумо масалан мехоҳед ки барои ма масалан як зарра дарё шава, меган просмотр кунед, чӣ кор кунед. ҳозир ман нишон медиҳам. таҷикскии кухняи маро зер мекунед. ин плейлистои ма қаторак мебарояд. шумо якташа масалан зер мекунед, тамошо мекунед. пас аз ин дигар канал намешавад. шумо аллакай медонед ҳамаи плейлистои ма қаторак мешавад. фақат чизои ма мебарояд аз шумо. шумо ба ҳозир плейлистои маро тамошо мекунед. плейлист ҳами роликҳои каналай. ё ки аз инҷо мебинед. мисол канали ма медроед, ҳозир нишон медиҳам. ин канали ма. нигоҳ мекунед. главный видео плейлист. плейлиста зер мекунед бозам подписчико ва папкаи плейлистои ма ина қаторак биромад. шумо яклав плейлистои маро монда тамошо мекунед. яна иҷа сар мекунед. школа для блогеров, таҷикскии кухни, прямой эфирое ки ман қадди шумо гузарондам 53 буда. шумо метавонед ҳамаша тамошо кунед. зиндагии мо дар олмон, ҳаёти муҳоҷир, монетизатсия, беҳтарин сурудоби 25 видео дорум. мама дар бораи модар, шаълои наҷмиддин ҷамду видео дорум. таронаома хондагиам. дӯстои азиз, бисёр ҳам хоҳишмандам. нафароеро ки мухлис ҳастед, подписчикои беҳтарини ман, мисол таҷмама ё ки дигару дигар, ҳамихе дастгиришон кунед. ай ҳамаи шумо хоҳиш. бо мо бошед подписчикои азиз. бори дигар шумода ташаккур. саломат бошед, хонаобод бошед. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. худо нигаҳбонтон. шумо ҳастем, мо ҳастем.